салому алайкум дӯстони азиз, хуб ҳастед? Инҷа хонаи фурӯшӣ дар ҷо дар Смоленский област, город Сафоново. Қароргоҳ дар бигем центри город, улица Ленина меган, Ленинский проспект Дрыстараш. 2 миллиону 250 ҳазор. 2 миллиону 250 ҳазор духонака бо нархи наво мешавад. Хона беҳад ремонти хуб дорад, сайни хуб, комнатаҳош, кухни. Ростиш як подробности я гуфта наметавонам. Рақамҳои дар рӯи экран мебинед, аз соҳибшан акай Фатҳиддин. Баъди илфар занг бизанед, иншоаллоҳ хонаро харидорӣ кунед. Ай Москва 200 хато накунам 80 чанд километр дура. ҷое ки шаҳри мо масҷида сохтем, дар ҳамун шаҳр масҷиди Сафоново мегем ку. Дар ҳамун шаҳр масҷид дора, мусалмонон қариб 4000 мусалмон аст. Дар шаҳр мақсад чойхонаҳои ҳалол ҳам ҳастанд. Хулоса чӣ бумам агар таъриф кунам, ин кухниш, туалет, стиральная машинка нав, ванна нав, яъне ремонтиш ба сатҳи олӣ аст. ҳар шахсе мефаҳма мегира ки мефаҳма квартира, яъне холодильник, газ, плита ҳама хуб. Ростиш зимистон аксиёмка кардаги, но Дрыстараш як хато накунам, як 15-20 рӯз пеш